зиндагиро мегум аҷаб ҷафо кард ба касое ки ба ғайри вафо чизе намехостанд. охи мо дар санги пешбо хӯрдем ки ай пеши раҳи дӯстомон худмон бераҳаш карда будем. дар баҳори хубиҳомон фақат амо як барги рехтаи бадимон надидана халос. қабулай ҳар ҷое ки шиштен ай бадиҳомон гап задем. мора киса холиву дилмон бояй. охи мо ҳарчи хара ҳарчи фурӯш ранги баъзе одамон нестем. номуса фурӯхтана ба душман дасти дӯстӣ додан кори мардӣ нест рафиқ. мора тарбия додан ки дар намакдони хӯрдагит ҳеҷ вақт туф накун. не ки як хелет нон мона хӯрдена ай қафо гуфтен ки талх буд. агар биган муҳита дар як расм тасвир кун, ма расмеро тасвир мекунам ки саги чӯпон дар симои як саги вафодору дар пӯсти як гирги гишна ҳамла ба гӯспандош дорад. мо ранги ту нестем рафиқ.